тамошобинони сомонаи радиои озодӣ, ҳоло мо аз сокинони пойтахти кишвар хоҳем пурсид, ки онҳо пасандозҳои худро бо кадом нави асъор мехоҳанд нигоҳ доранд: сомонӣ, доллар ва ё рубли русӣ. шумо пасандози худатона захираҳое ки доред бо кадоме аз ҳамин се асъор нигоҳ медоред? Бо сомонӣ, доллар ва ё рубли русӣ? якумаш ман ба маош хати зиндагӣ мекунам. Ман пасандоз кардан наметавонам, барое ки ман маоши буҷавӣ ба кор мекунам. Маоши мо ба пасандозкунӣ ҳам намерасад, ҳатто барое ки орда бина чӣ қадар қиматӣ шуда истодааст. Агар ки ман пул медоштам, албатта ба сомонӣ нигоҳ медоштам, чунки ин шарафи миллати мост. Бо сомонӣ нигоҳ медоред? Чаро? сомонӣ. Чаро? барош ки ин пули миллии мост. барош ки ин пули миллии мост, мо мехоҳем ки ҳамин пули мо бошад. дигар мода пул дар кор нест. Шумо чӣ як И чизо иностранные мо да инами шаҳри худмон инами чиза яхе вақт истифода мебарем. Ана ки пули тоҷикӣ боша акаҷон, любой хеле ҳама вақт истифода мебарем. барои ки Тоҷикистон даем, пули миллие. то савол додана ки барои чӣ ки зиндагии моро ҳамин дута бурдестаю пули миллии мо ия. мо мехоҳем ки ин бошад. барои чӣ? доллар охи пули ҷаҳонӣ аст, дар тамоми ҷаҳон доллара мешиносанд. барои давлати амрико ки давлати пурқудрат аст, пулаш ҳам қавӣ аст нисбат ба сомонӣ. сомонӣ аллакай беарзиш шуди нашуд. Рубли русӣ ҳам ҳамин хел курбаш паст шудааст. Почему? Потому что это национальная валюта и более надежная, считаю. барои чӣ? пули мо бояд фарқ кунем ки мо пул дорем. аммо бисёриҳо мегӯянд ки қурбаша аз даст дода истодааст. ин мумкин вақташ биёяд бо мехезад. доллар. хоб барои чӣ? барои ки қадру қимати ин нисбат ба сомонӣ хеле ҳам хубтар аст. аз ҳамин ҳисоб доллар хубтар аст. пешгирӣ кардани ҳамин доллара натавонад. мо ягон хел пасандоз надорам, маошам ба зур ба зиндагиам мерасад. саломат бошед.